дӯстон, мо як духонагӣ бо масоҳати 60 метри мураббаъ ба шумо пешниҳод карданем дар 13-ум ошёнаи ана ҳамин бинои 13 ошёнагӣ ва ин бино дар Гипразем. Мана инҷо роҳ, мана инҷо роҳи калон, 100 метр роҳи калоне ки ва дар ин тараф каничкаи хатсайри 19 ва 2 ҷойгир аст ва дар ҳамин роҳ мебарад ба сӯи бозори Деҳқон. Дар инҷо мактабҳо, боғчаҳо ва дигар чизҳо ҳастанд. ҳозир мо меравем аз даруни он хона ба шумо онро нишон медиҳем. ҳозир мо ворид мешавем ба ҳамон духонагӣ бо масоҳати 60 метри мураббаъ ки мо ба шумо пешниҳод карда истодаем дар 13-ум ошёнаи бинои 13 ошёнагӣ дар Гипразем. Ана ин мебошад коридор, яъне роҳрав, дар ин тараф ванна ва туалет, дар ин тараф гардероб, як меҳмонхона, як хонаи хоб ва дар вай тараф якто балкон дорад. ҳозир якояки онҳоро ба шумо нишон медиҳем. Ана ин мебошад ванна, ана инҷо ҷои либосшӯӣ, ванна, обу барқаш доимӣ мебошад ва техпаспорт дорад. Ана инҷо термекс, туалет. таъмираш миёна, яъне таъмирталаб аст. Дар ин тараф ҷои либосивазкунӣ ва дар ин тараф якто гостина, яъне меҳмонхона, ана коридор, то инҷо охираш коридор. Дар ин тараф як хонаи хоб ва дар ин тараф мо дорем балкон ва ошхона ба балкон бароварда шудагӣ ва чӣ хеле ки мебинед балкони калони барҳаво ва тирезаҳояш мебароед ба тарафи мана Гипразем, роҳи калон. ин роҳи калон мебошад. Дар наздикиаш мактаб, боғчаҳои кӯдакона, бозори Деҳқон ва дигар чизҳои барои зиндагӣ муҳим, яъне мағозаҳо. Нархаш 689 000 сомон. Боз каме муомила дорад. Марҳамат, касоне ки хоҳишманданд муроҷиат кунед, оварда нишон медиҳем.